пайвандони Абдусаттор Пирмуҳаммадзода, рӯзноманигори боздоштшудаи тоҷик, гуфтанд пас аз нашри як номааш дар Радиои Озодӣ ба онҳо имкон доданд ки рӯзи шанбеи 22 октябр дар боздоштгоҳ бо ӯ дидор кунанд. Пирмуҳаммадзода, ки ба қавли мақомот ба ифротгароӣ гумонбар мешавад, аз моҳи июл дар боздошт аст ва мулоқоти ӯ бо наздикон бисёр кам сурат гирифтааст. ҳоло мурофиаи додгоҳии ӯ ҳам пушти дарҳои баста ҷараён дорад. охирин ҷузъиёти ин хабарро ҳоло аз ҳамкорам Мирзонаби Холиқзод мешнавем, ки бо мо дар студия ҳастанд. салом Мирзонаби, хабарҳои охирро бигӯед. салом Хиромон, дуруд ба бинандагони гиромӣ. Абдусаттор Пирмуҳаммадзода, собиқ хабарнигори радиои Садои Душанбе ва блогере ки талош кард аз мушкилоти ҷомеа бигӯяд, ахиран дар бозошгоҳ бо хоҳар, ҳамсар ва фарзанди кӯчикаш дидор кардааст. дар ин бора ба мо имрӯз бародараш Абдукарим хабар дод. вай гуфт мақомоти тафтишотӣ гуфтанд ки ин дидор на ба хотири номаи пурдарди Пирмуҳаммадзода, балки бар асоси муроҷиати вакили мудофиаш таҳризӣ шуда дар бораи ҳаққи мулоқот ба боздоштшудаҳо сурат гирифтааст. Абдукарим гуфт ки Абдусаттор дар мулоқот ба ҳамсару хоҳараш гуфтааст ки баъди чопи номааш мақомоти зиндон ӯро бозпурсӣ карда азияташ доданд ва пурсиданд ки чӣ гуна нома бидуни иҷозати онҳо ба берун баромадааст, чаро ин номаро навиштааст. бародари Абдусаттор аз қавли хоҳараш гуфт ки вақти суҳбат осори латукуб дар чеҳраашро мушоҳида накардааст, вале гуфтааст ки афсурдатар ба назар мерасид. наздикони Пирмуҳаммадзода бахусус баъди нашри нома аз саломатиаш нигарон ҳастанд ва ба раёсати маҳбасҳо нома навишта хостанд ки иҷозаи зуд аз ҳолаш бохабар шуданро бидиҳанд. масъулон гуфтанд ки ҳақ доранд пас аз ҳар 15 рӯз мулоқот кунанд. номаи Пирмуҳаммадзода дар вебсайти Радиои Озодӣ нашр шуд ва вокуниш ҳам овард. Мирзонаби, дар ин замина чӣ тафсилоте дода метавонед? бибинед, Абдусаттор Пирмуҳаммадзода дар номааш аз зиндон навишт ки 18 рӯзи азобу уқубат, таҳдиду таҳқир ва таҳдид ба аҳли хонаводааш водор шуд ки гуноҳи накардаро ба дӯш бигирад. вай дар як навори видеоии мақомот матни навиштаи кормандони вазорати корҳои дохилиро хондааст ки дар он гуфтааст гӯё бо раҳбари мухолифин Муҳиддин Кабирӣ дар робита доимӣ будааст дар Тоҷикистон инқилоби омода мекарданд. дар вокуниш ба ин масъала Кабирӣ, раҳбари паймони миллӣ ки ҳизби наҳзати исломӣ яке аз онҳосту дар Тоҷикистон мамнӯъ ва террористӣ номида мешаванд, ҳар гуна тамос ва масъалияти инқилобро бо рӯзноманигори боздоштшуда Абдусаттор Пирмуҳаммадзода рад кардааст. вай гуфтааст ки ҳеҷ иртиботе бо Пирмуҳаммадзода надошту наdoштааст. ташаккур Мирзонаби Холиқзод, ва ёдовар мешавем ки Пирмуҳаммадзода яке аз 7 блогеру рӯзноманигори дастгир шуда дар Тоҷикистон аст. то ҳол Муҳаммади Султон ба 7, Абдулло Ғурбатӣ ба 7.5 ва Далери Имомалӣ ба 10 соли зиндон маҳкум шуданд. созмонҳои ҳомии ҳуқуқи инсон аз ҳукумати Тоҷикистон тақозо карданд ки ин журналистон озод шаванд.